Вокунишҳо аз Тоҷикистон ба ҳамла дар канори шаҳри Москав яксон нест. Баъзеҳо шубҳа доранд, ки ҳамла кори дасти шаҳрвандони Тоҷикистон буд. Иддаи дигар мегӯянд, оқибатҳои ин кор барои муҳоҷирони тоҷик бисёр бад аст. Сайдҷаъфар Усмонзода, вакили мардумӣ ва раиси Ҳизби демократи Тоҷикистон, бо маҳкум кардани ҳамла гуфт, боздошти тоҷикон дар пайванд ба ин ҳодиса сабаби озору азияти муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия мешавад. Террористро вақте ки меқапам, вай намеларзад. Ва боз чиро бояд ба назар бигирем, ки агар то сар шудани тафтишот гӯши як одам бурида шавад, вай ҳама гуноҳро ба гардан мегирад. Мумкин, ҳатто онҳо намедонистанд, ки дар онҷа паронда мешаванд, ҳатто надонистанд, дар онҷа мисол чун одамкушии сахт мешавад. Бибинед, эҳтимолиятҳо хеле зиёд ҳастанд. Усмонзода дар идома гуфт, ҳамла ба Крокус ва печидани номи тоҷикон дар он мардуми Тоҷикистонро сахт нороҳату нигарон кардааст. Таҳлилгарони тоҷик мегӯянд, суолҳо дар бораи замону ҳадафҳои дарозмуддати ин амали террористии мудҳиш дар Русия зиёд аст ва онро бозиҳои пасипардагӣ меноманд. Чаро маҳз имрӯз, чаро маҳз баъд аз интихоб шуда, интихоби дубораи Путин ин ҳодиса рух дод ва ҳадаф аз ин амали террористӣ чӣ буд? Воқеан ҳам ин суолҳои зиёде ба амал меорад. Таърих худаш довари беҳтарин аст ва мо дар оянда воқеан ҳам мебинем, ки аз ҳамин амали террористӣ кӣ бештар баҳра мегирад, ки ин ҳодисаро ба манфиати худ бештар истифода мебарад, ва танҳо баъди он метавонем хулоса барорем, ки ин амал дасти кӣ аст. Дар ин миён сокинони оддии Тоҷикистон, ки бисёре аз онҳо як азизе дар Русия доранд, ваҳшатзада ва мушаввашхотир шудаанд. Ба номи Худо, ман дидам ҳамин корро, гӯш ки ҳуш ай сарам рафт. Борам фарзандомон дар ҳамун ҷай дар ҳайрат мондем. Ина бовар ки бом дар ҳайрат мондем. Охи, хел тоҷикое буда, ки бефаросат буданд, бетарбия буданд, бетаълими буданд. Ё ман бовар ки Худо ҳам хел фарзанд аҳл медоду марам. Ҳами фарзанде ки ҳами хел кина, як бегуноҳро бура дар ира моҳи шарифи Рамазону бе Рамазон ам охина хуб бара одами бегуноҳро бикуши шумо. Тарбияи хуб надоранд, аз таҳти назорати ҳам падару модар дуранд. Ана синфи 10 тамом мекунанд, гурезонда Россия роӣ мекунанд, армия хориҷ шава гуфта меранд. Дасти ман ҳар хел гурӯҳҳои нодуруста меғалтанд. Ана ваъда мекунанд, пул метиҳем, ин метиҳем, набошад, пули ин ҳеч ёқ. Ман бинед, ки ҳаётшо сӯзонда. Болои инда чақад тоҷикҳо дар ҳамон ҷо бечора гапшунав кор мемонанд, ая дар ном мемонанд охир. Хулоса, беҳад ҳам аз иқемда мақсад, ки ай пиштиам чанд кас миллат бадном нашавада. Русия зиёда аз 1 миллион муҳоҷири тоҷик кору зиндагӣ мекунад ва ҳоло ангушти ишораи матбуоти Русия ба ин қишри мардум равона шудааст. Аз ҳоло гузоришҳо дар бораи озору азияти ин муҳоҷирон ва аз кор рондани онҳо зиёд мерасад. Аммо ин танҳо ҳамла ба Крокус нест, ки номи тоҷикон ба он печидааст. Дар як соли ахир дар ҳодисаҳое дар Афғонистон, Эрон, Фаронсаву Олмон исми тоҷикон дар пайванд ба ҳодисаҳои террористӣ расонаӣ шуд. Мақомоти тоҷик садҳо нафарро бо гумони узвият дар созмонҳои тундгаро ҷустуҷӯ мекунанд ва ҳамасола наздик ба 1000 нафар бо гумони ифротгароӣ ва ё терроризм дар Тоҷикистон боздошту зиндонӣ мешаванд.